من بسیار میخواهم که همین دختره که نازکنی حالا شما نقص دستگیری کنید برای اینکه она является одной из первых девушек стендаперов в Республике Таджикистан. Пешвоз гиред, Заринахонро ба ин сахна мехонам. Марабо. Эътибор додик боштон. Духтаро мегардад ки ду кас. Якташ хушрӯ, якташ бенур мегардад. Хушрӯш барои се бенура гирон мегардад, чунки тезтар шӯкида буравам гуфта. Бенураш мемонад, хушрӯш тезтар шӯкида мебуравад. Лекин ман шумо якта чизе мегӯям. Мани дугонам ягонташ бенур не, ҳамаш красавица. Мани дугонам ҳамаш хушрӯ, ягонта бенур дугонам нест аст мананда. Барои мо ман то ҳоле шӯ накидам. Ба нияти нек территориумро омдам ки сабаби ҳаҷв ворид шудани ман чихеле ки мегӯянд инсон ханда кунанд бисёр зебо мешавад. Ҳамон инсонҳои зеборо бо бисёртар зебо кардам. жанри юмор, яъне ҳаҷв. То 5 соли ҳастам, ягон бор минусша надидам, фақат плюс. бо стендапҳои худ ман мегузани ҳастам ки духтар ҳам метавонад ҳаҷвнигор шавад. бисёр ман қайд карда мегузарам, ман 22 сола ҳолиам шавҳар накардам буда. моям бояд хонем, кор кунем ва ягон чизи ҳаётро омӯзем.